салом, подписчикои гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Бародаро, як чизи муҳим ба шумо тайёр кардам. Дута амхе акклиматор махсус амхери паят кардем. ҳозир мефаҳмонам ки ҳами дар бораи чияй ва чӣ рола бозӣ мекунад. мо чӣ ки дидестен моторчик мондагием. И моторчики чойникайт, яъне термикстифалой ки дар дарси гузашта мо ба фикрам дар сайт партофта будам барои дидани шумо. Агар хоҳем устогиро ёд гирем, кадоме ки подписатсия нестай, ҳатман подписатсия кунад. Тамоми ремонтҳое ки дар сайти мо ҳастай, яъне хӯрикнавада метавонем инҷо даромада ҳамин чизоро ёд гирем. Нигоҳ кунем мо ба шумо чӣ тайёр кардагием. Чиста ба забони тоҷикӣ метавонем бисёр чиро ёд гирем. Ина нигоҳ кунем. И вентиляторай ай плитаҳои сенсорни кулер бигем, чире ки кулер меган шон. Нигоҳ кунем. Дидени коркунӣ ҳамира ки кор кард. Метавонем ҳамчун шамолтияк истифода барем. Дигим вариант ина хеле мондагиам ба охирижда мегунтон ки ҳами чихе пайваст шудагия бо дарша нишон метавон. Нигоҳ кунед. Ина моторчика просто барои санҷидан махсус. Ина диден зӯбшам чӣ кор кардеста ҳами. ҳами мисол кор кардеста инҷам искрит намекарда хай махсус. Анака нигоҳ кунед тарзи, нигоҳ кунед. Якта сим, ина мисол ҳами сими дарозак я тадаҷа пайваст кардагим, аиш овардагим да ҳами ки мисол вентилятор чизое ки ҳам хеле поставка дора аста, ҳам хеле да пайваст ми ҳами омадагия просто ҳамида ята пайваст шудагия я тайдигаш омадагия ина да и диден ай ҳами ина да и ай перемичка будагим и уже мисол и зайни чи ана ята дига иш мемона минуса да бигем именно минусай ина дыта просто перемичка додагим. ҳамин чиз полный рост тайёр шудагия метавонед бисёр чида истифода баред ва бисёр чида дар кортон меша. ина моне хеле кардагим барои якдигаш да нараса. ина бародаро, любой чизе ки мисол шумо орзу дорен сос када айҳдаш намебуроен, ба мо муроҷиат кунем. мо ҳатман ба шумо видео када мепартоем. хоб моро дастгирӣ кунед. касе то ҳамиҷаро тамошо кард, лайка фаромӯш накунад. раҳмат барои тамошотон. зинда бошад.